ҳавои сарди зимистони имсола дар Афғонистон дасти кам 61 нафарро ба ҳалокат расондааст. Вилоятҳои марказӣ ва шимолии ин кишвар чанд рӯзи ахир зери тӯфон мондааст. Як мақоми ҳукумати таҳти назорати Толибон шумори ҳалокшудагонро эълон кард. бар асари борону барфи зиёд 61 ҳамватани мо ба ҳалокат расиданд. 110 нафар ҷароҳат бардоштанд. 458 хона пурра ё қисман хароб шудааст. ба гуфтаи мақомот, бар асари тӯфон ва селфароӣ дар Афғонистон баъди боронгариҳои зиёд дасти кам 9 кӯдак ҷон бохтанд. Ниҳоди мубориза бо офатҳои табиӣ дар вилояти ҷанубӣ гуфтааст, шамоли сахт ва боронҳои зиёд дар Қандаҳор рӯзи чоршанбе 6 кӯдакро ба ҳалокат ва ба чанд навоҳии ин кишвар хисороти зиёди молӣ расонд. ҳамчунин хонаҳо низ тахриб шуданд. рӯзи чоршанбе дар як ҳодисаи дигар дар вилояти Шарқии Нуристон бар асари фаромадани сел дар деҳаи Қурайш 3 аъзои як хонавода ба ҳалокат расида, 2 тани дигар захмӣ гардиданд. рӯзи панҷшанбе ҳафтаи гузашта буридани барфи шадид сокинонро бо хатари бештар рӯбаро намуд. хабарнигори Франс пресс мегӯяд, дар вилояти марказии Ғазнӣ дар давоми 24 соати гузашта тақрибан 80 сантиметр барф борида бозорҳо ва роҳҳоро бастааст. барфи ҷамъшуда боиси фаромадани тарма, тахриби хонаҳо ва бастани роҳҳо шудааст. як чӯпон аз вилояти Нуристон бо ирсоли видео ба радиоозодӣ гуфт, ки чорвои худро бар асари тӯфон аз даст дод. дирӯз вақте аз ин ҷо мегузаштам, ногаҳон тӯфон сар шуд. бузҳоро аз нишебӣ ба поён партофт. 2 то ҳанӯз инҷо зери барф монданд. ман 5 то бузро забҳ кардам. 5 тои дигарро аз зери барф берун кашидам. дар Афғонистон чанд шоҳрои бузург баста шуда боиси дар инзиво қарор гирифтани рӯстоҳо гардидааст. ин дар ҳоле аст, ки гӯшаҳои аз ин кишвар аз заминларзаҳои соли гузашта ҳанӯз барқарор нашудаанд. ин кишвар, ки зуд обхезӣ, ярч ва тӯфонҳои марговарро аз сар мегузаронад, бахусус дар манотиқи дурдаст мардумро дар баробари шароити шадиди обу ҳаво осебпазир мегардонад.